Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Раҳмат барои дастгириятон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Пеш аз наворо сар кардан мехостам ба сами ҳар яки шумо ино хотиррасон намоям ки бисёре аз соҳибҳои мошин аз мо хоҳиш карданд ва гуфтанд ки бачаҳо дар соатҳои 12 ва 1 шаб ба мо занг мезананд ва нороҳатамон месозанд. Хостам инро бародаро ба ҳар яки шумо бирасонам ва ҳатман вақтро ба инобат бигирен, чунки соати 8 шаби шумо дар Тоҷикистон соат 10 мешавад ва боварӣ дорам ки моро мефаҳмен. Сарбаранду хонаобод бошен. Худованди меҳрабон ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. BMW пятёрка бачо кузуфи 530 соли 2004 танировка кардагиай. ҷатош қай танировкаш 1 сола, 1 сол уҷат қай танировка. Салон шаг мегирем, салон шаг бинен. Пробег чанд қа дошта боша ка? Коробкаш автомат 200 000 пробег дора. Лукам дора. Объем моторш 2.4 бензин. нақша чанд гуфтӣ? 85 000 мега бачо. хай номеро шамаимонум занг мезанем, хай бо муомила дора. 915 96 14 74. хеле масъалаи задагиш чӣ хеле бада кард надора ягон ҷозагӣ? расход чанд қай? 12 литр расход дора. бачаҳое ки Kia пурсидагӣ буден, хобина Kia 7 солаш 2011 мошин дар вагониай. Южни Корея. Объем моторш 3.5 бензин. баъд растамошка дора ка? як сола ҳуҷҷат дора, растамошка шидагиай. боз як салон шонме гине бинен, як салон шоначо доштанда коробкаш автомат тайпони мошин фулай. баъд ан чанд қа расход дошта боша ка? 9 литр расход дора. баъд нақша чанд сум гуфтеста? 130,000. чанд та? 130,000 сум. номеро шамаимонум бародаро занг мезане, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метад. 927 74 04 00. Mercedes H-ка бачо солаш 99. Объем моторш дай, газ бензин, нав газ задагиай. 4 балон шам нам рӯз як салон шамра гирефт, салон шаяк бинен. 152,000 пробег дора, коробкаш автомат кондиционер кору мекунад, лукам дора. даҳмо уҷа дора. баъд нақша чанд сум гуфтӣ ака? нақша чанд сум гуфтӣ? баъд хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле бад? баъд чанд сум гуфтӣ? 75 та? номеро телефон тагмонем? 93 781 58 87. хоб бачаҳо занг мезанед, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метад, хай бо нахтон лисенсияи мошина. бачаҳое ки аз Раҷиб пурсидагӣ буден, хоб инакта солаш 98, объем мотор 1.6 простояй, газ бензин, номерам дора. хоб ҳуҷҷатҳо чанд қай набоша ка? 10 моҳи мотор шак бигирем ака. овози бача як мотор шам мегирем, 4 балон шам навай.
کاری موتورش چخیله بده موتور ساعت ریزه پرابلم نداره نه خدایش چخیل باشه خداوش ساعت ریزه 4 بالون 5 کیلومتر اینجاش کانتر زدگی داره همینجاش چه پرابلمش هم در قفوش کانتر زدگی داشته بچه باز یک سوم شما یک زری خواهم کور یک سلام شما بینیم خب نقشه 33,000 میگه بچه نومرو شما اونم زنگ میزنین های با برای شما پراتر معلومات میده 904 06 25 24 بچه‌ای که جیپوی موسو پرسیدگی بدین خب این یک تا سالش 2006 авио моторش 2.9 دیزل خب аккумуляторш ҳам нав састани мошини созаи вагона растамошка дорухам ҳуҷҷатҳош чанд хайнай яксола электропакет хоб 82,000 пробег дошта коробкаш автомат салон кожни салон хоб нагай дуртарам бинем бачаҳо бояд ира ба наша чанд сум гуфти ака 78,000 номеро ҳастам пешта номеро шама онам бачаҳо занг мезанед хай бо муомила дора 928 01 01 54 хундаи саната бачаҳо солаш 2011 бобоз ҳам аҷо шахши ба навор мегирем бинед хай имрӯз камтар бода ҳаво боронай мошинои тай навеса ба навор гирифтаестем бачаҳо опои нифтулаи салон коробкаш автоматай кондиционер ҳама қоидави кор мекунад лукам дорад авиои мотораш дай бензин Yoshili. Ира ба чанд сум гуфтест ака? 120,000. 110,000. Баъд ёр растамошка уҷат. ҳама ҳаст. Ҳар дору ха? Растамошка педагӣ. Уҷат чиқадар дорад? خب номеро шама монам бачаҳо занг мезанед хай бо хати акам суҳбат мешавем бо савдо мешавад 927 89 12 22 занг мезанед хай бо савдо мешавад опел астраҷи бачаҳо соли 2006 вагон моторш 1.616 خب мошин растамошка ҳуҷҷат ҳамаш ҳастай кардагиай бо бензинай чор балоншам нав салон шаяк мегирем салон шаяк бинен коробкаш механик кондиционер кор мекунад лук надорад ира ба ҷои сунгириш чанд сум ака ҷои сунгириш 53,000 номеро шама монам бачаҳо занг мезанед хай бо муомила дорад 937 90 15 55 Corolla як бачаҳо солаш 2006 мотор 1.8 газа бензин Дубай салон шаҳр мегирам салон шам як бинен коробка автоматай кондиционер кор мекунад уша кондиционер кор мекунад ҳуҷҷатҳош чанд хайна ка то ноябра то моҳи ноябра ҳуҷҷат дорад ҳоинаге қафоам бинем бачаҳо задни камерашам кор мекунад баъд ҷои сунгирӣ чанд сум мера ка
نقشه می‌نویسی فقط جویتون میشه نقشم خیلی کچ خیلی او ارزون میشه مثلا انا 63 تا بنویس برد 63 تا میگه بچه میگه 60 تا میتونش نمره شما مونم زنگ میزنین 985 89 44 77 خب اینا بچه ها خچیبه که گشت سالش 95 یک 6 پراستوی گاز و بنزین اونجا توش یک سال اینا امیدم هست چور بالونش هم نوای خب 567 تاسو پرابگ داشته کارابکش مکانیکه خیلی گشتگی بده خب اینا خفه هم بینیم بچه ها اینا با چند سن گفتی اکا؟ 26 اخیرش خیلی مسئله زندگی پوشیدگیش خیلی با یگون چینه دورک بر لوی پوشیدگی لخصیدگی بخشی ندورک 26000 نمره تلفن تا کمونه 93 931 46 00 11 خب بچه من نمره شما میمونم زنگ میزنه خیلی با برای شما پراتر معلومات میته این کراسکش هم خیلی بیدیو که ختم کردیشه خیلی همه خیلی پروست ابو کردینشه نه همه چی خیلی هستم